салом дӯстон, хушхабар ва ҳаводорони Барселона ки ба тамринҳои даста ҳимоятгар Араухо оҳиста оҳиста ҳамроҳ шуда истодааст. Бозгашти ӯро ба майдон ҳамоно охирҳои моҳ тахмин мекунанд ва ӯро дар бозии нахусти Барселона дар Лигаи Чемпионҳо нахоҳем дид. Вале боке нест. Бигзор худро роҳат ҳис карда баъдан аз пайи кор шавад. Имрӯз оиди хабарҳои тозаи дастаи Барселона ва пресс-конференсияи пеш аз бозии Хави суҳбат хоҳем кард. Позаи ёнбоши ҳамешагиро гиреду лайки бобогиро фаромӯш насозед. Мо бошад, оғоз мекунем. мавсими нави Лигаи Чемпионҳо оғоз мешавад. Рӯзи 19 сентябр душанбе мизбони бозии аввали даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё байни дастаҳои Истиқлол ва Алдуҳайл мегардад. Дар Аврупо бошад, Милан дар хонаи худ бо Ньюкасле ки бори нахуст дар чунин мусобиқаҳои бонуфуз иштирок мекунад, бозӣ анҷом медиҳад. Шумо метавонед бо хизматрасониҳои ширкати Ягикс ҳам бозиҳоро тамошо кунед ва ҳам аз коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар Ягикс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Диарио Спорт бо сархати хабарҳои ҷолибе ба нашр баромад ки яке аз он Барселона мехоҳад ахиран Кимихро ба даст орад. Ҳамин тобистон сарамон сафед шуд аз хабарҳои ба Кимих диққат доштани Барселона ва ҳатто Хави ҳам борҳо ин чизро тасдиқ намуда буд. Аммо вале лекин тир ба ҳадаф нарасид. Каталониҳо таслим шуданӣ нестанд ва ба он умеди калон доранд ки Кимих бо Бавария тамдиди ҳамкорӣ нахоҳад кард. Ёдовар бояд шуд ки шартномаи Кимих 1.5 соли дигар амал мекунад. Бавария дигар иштибоҳҳои қаблияшро такрор карданӣ нест. Гап сари он меравад ки мо худ дидем ки бо фурӯши Алаба вақткашии зиёд карданд, аммо дар охир Реал ин ҳимоятгарро ройгон ба даст овард. Акнун вақти ба бозори трансферӣ гузоштани Кимих расидааст ва эҳтимолан нархи футболбоз аз пештара дида поин мефарояд, чунки шартномаи бузингар муҳлати камаш боқӣ мондааст. Чихеле мегӯянд Барса дар ҷои нархҳои распродажа ҳозир аст. ҳанӯз то кадом дараҷа амалӣ шудани ин гузариш аниқ нест, чунки Бавария ва Кимихро мухлисон ҳамқофия медонанд ва дидани ӯ бо пироҳанҳои дигар даста чизи оддӣ нахоҳад буд. Вале ин фикрҳо замоне оиди Левандовски ҳам буданд ва дар натиҷа ӯ тарки Мюнхен намуда маҳз ба Барселона пайваст. Ногуфта намонад ки Роберт метавонад ба гузариш Кимихро то ҷое розӣ кунонад. Диарио Спорт боз хабари дигаре ҳам дорад. Ба гуфтаи ин расона, Барселона гӯё ҳолати Ҷейдан Санчоро бо диққат назорат дорад. Ин ҳамлагари ҷавони англисро баъди расман оиди критикаи сармураббӣ Эрик Тен Хаг изҳорот доданаш аз иштирок дар тамринҳои ҳайати асосӣ берун кардаанд. Сармураббии Девҳои сурх бошад ба саволи бозгашти Санчо ба ҳайат чунин посух дод: бозгашти Санчо ба ҳайати Манчестер? Ман намедонам, ӯ дастрас нест ва ҳоло бароямон муҳимам ба ҳисоб намеравад. Гап сари ман намеравад, ин ба фоидаи даста хоҳад буд. Ман оидаш фикр ҳам намекунам ва сухане нахоҳам гуфт, чунки ғалабаи дастаро бузингарони дастрасбуда бояд таъмин кунанд. Ман ҳамеша талаботҳои сахт дорам ва оиди бузингарони дар ихтиёр доштаам ҳарф хоҳам зад. Гуфтааст Тен Хаг. Барселона мехоҳад Санчоро дар равзанаи зимистона ба иҷора гирад. Рафтани Санчо аз Манчестер Юнайтед ба ҳақиқат наздик аст, вале Барселона дастаи ҷадиди ӯ шуданаш ҳоло зери сол қарор дорад. Шояд агенти озод шудани ин бозингар ба гузариш кӯмак кунад, чунки Барселона баъзан қарорҳои аҷибу ғариб дар трансферҳо мекунад. Масалан дар мавриди Феликс. Не, ҳоло чизи оиди ин футболбоз гуфтан нашояд, зеро бо якдо бозӣ ба ҳунари ӯ баҳо додан иштибоҳ хоҳад буд, вале касе фикрам намекард ки ӯ замони бозингари Барселона мегардад. Ба ҳамин хотир агар Санчо амрӯзе дар рӯйхати Хави қарор гирифт, ҳайрон нашавед. дирӯз пресс-конференсияи сармураббии Барселона пеш аз бозии нахустини даста дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо муқобили Антверпен баргузор шуд. Ҳамроҳ бо Хави дастпарвари Ла Масия ва нимоятгари нави даста Ориол Ромео ҳам ба саволҳои рӯзноманигорон посух дод ки тарҷумаи тоҷикиашро манзуратон мегардонем. Акнун фурсати ба сатҳи нав баромадан дар Лигаи Чемпионҳо расидааст. Мавсими аввал мо он қадар қавӣ набудем. Соли гузашта ҳолат беҳтар шуд, вале натиҷа қаноатмандкунанда ҳам нагашт. Имсол мо бояд ҷаҳише дар ин раванд кунем. Ҳадаф якест: аз гурӯҳ баромадан ва баъд оиди оянда ҳарф мезанем. Вазифаи феълии мо ин озодона ба даври якҳажниҳоӣ баромадан аст. Бо қаҳрамони Белгия бозӣ кардан мисли санҷиш бароямон мешавад. Даста бояд исбот кунад ки бо дилхӯ рақибон омодаи сарбасар шудан мебошад. Ман каме ҳаяҷонӣ шудаам. Ин марҳилае аст ки дилхоҳ футболбоз орзуяшро мекунад. ҳиссиёти даста олӣ аст. Мо дар динамикаи зарурӣ қарор дорем ва умедворам ки ин то охир идома меёбад. Барселона бояд ҳамеша пирӯз бошад ва дастовардҳои калонро соҳиб шавад. ҳадафи мо оғози тезкор карда рақибро ба мушкилӣ дучор кардан аст.
нақши ромео дар даста калидӣ ба ҳисоб меравад, чунки аксарият вазифаи қаблии бускетсро дар дӯши ромео гузоштаанд. рақибро ночиз ҳисоб набояд кард. лигаи чемпионҳо дастаҳои заиф надорад ва агар ҳадаф натиҷаи калон ба даст овардан бошад, пас барселонаро мебояд ки дар дилхоҳ бозӣ ба таври максималӣ кӯшиш кунад. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгирӣ бар сатҳи ҷӣ бимонед. То наворҳои баъдӣ хайр.